Ма ки будам? Комили вертушка. Бале, шогирди азиз. Ҳар кас ҷо ба ҷо ҷои худ. Марҳамат, ай тараф. Шумо ай тараф. Аввал чӣ мекунем? Камтар баданро гарм мекунем. Дасти рост. Рафтем. 1 2 3 4. Дасти чап. Се 4. Эй, ака, ака. Э, бира ғам нате мара дар вақти кор охим пули майда надорум мегум. Ама пул наомадам, гап ма гӯш ку. Какинам дрибоқ кати мегзарум ку, нам ду бача садия ки наму фақат мегам ма тура дӯст медорум, ма тура дӯст медорум. Гуфтум ки нагӯй хеле акам баста хеле акат кия? Гуфтум акай мара комили вертушка мега, мега вертушка картушка ма да фар надорам. Ола миҷан. Унам ҷо дар рафте. Бия бира миҷа ба тана мигам. Сунаҷон, комили чӣ? Вертушка. Али аби ама вертушкара я масалаша мебинем. Картушкаш мекунем. Куҷодиян? Уна ҳа. Кадоми шай? Уна ранги ма китай сирх дорад, уна му. Ҳамои Саъдӣ? О. Саъдӣ! Ман беҳуда шогирд калон накардам. Чӣ гапаи? Ман тада кор надорам. Саъдӣ тӣ? Комили вертушка? Нагуфтем ки ҳозир мекунем та картушка. Ҳозир мепартоем шаҳр. Рафтем. 1 2 3. Э? Ака, дар болои дарахт чӣ кор мекунӣ? Хез кардам, гуфтум вертушкашон бизанам ки дар болои дарахт рис кардам. Биё, биё, акаҷон, биё. Ҳамҷа бигӯрем, апа. О, акаҷон, инҷа гузарешине. Апаҷон, мада як сет сих шашлики кусковой, як шӯрбо. Мада як хом шӯрбо бигирем, ду килчаву як шашлик фаршӣ. Майлиш, майлиш, майлиш. Ассалому алайкум, акаҷон. Ва алайкум ассалом. Созен тиҷе. Раҳмат, акаҷон. Бина ҷагзе ҷо ҳаст, акаҷон. Ҷо дорен инҷо да? Майлиш, майлиш. Ҷо ки дошта бошед, инҷо намешинем. Ҷо ҳамаш ҷое. Хуш омаден, акаҷон. Раҳмат. Акаҷон, шумо да чӣ биёрам? Мада ана як чойник да чойи гарми сиёҳу як дона килча бигирем. Як чойник да чой, як дона килча, тамом? Тамом, о. Як чойник да чойи сиёҳи гарму як дона килча. Бигирем бинем. Э, даракам бумбурем, э, акаҷоне. Нахо ки як мардаки бузбалай қадбаланд як дона килча, як чойник чой бихӯрӣ. Барои ки кор мекунӣ, акаҷон? Дар ҷонаки худ ҷавр мекунӣ. Я майда ягон чиза ки бихки жулудкаакат бига ки хайр, ман соҳиб дорум. Нахо як дона килча, як чой. Рост ҳам мегӯй, апаҷон. Ман бояд ҷони худам дар ҷавр накунам. И хел ки бошам, мада 10 килчаву як сатил чой биёр.